ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи тилоётии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон бо тозатарин хабару гузоришҳо манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Ёр Муҳаммад Самадов ва Мадина Назарова. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат корхонаҳои нави саноатӣ, аз ҷумла корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайюрпак, марҳилаи аввали корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диёдӣ ва дигар таҷҳизоти равшандиҳанда ки аз тарафи соҳибкори ватанӣ Акбар Ғуломов бунёд шудааст, инчунин дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди комбинати орди Душанбе мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, лоиҳаи як қатор корхонаҳои саноатӣ муаррифӣ карда шуданд. гузориши ҳамкорони мо. 16 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайюрпакро ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Акбар Ғуломов бунёд шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. зимни боздид ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки корхонаи мазкур дар асоси технологияи муосири соҳавии ширкатҳои пешқадами ҷаҳонӣ фаъолият менамояд. таҷҳизоти корхона аз ширкати пешгоми Олмону Австрия Starlinger and Co GmbH харидорӣ гардида, дар Осиёи марказӣ феълан ягона ба ҳисоб меравад. коргоҳи ғайюрпак имконият дорад ки дар як сол 50 миллион дона халтаи полипропиленӣ истеҳсол карда, бо сифати баланд пешниҳоди харидорон намояд. халтаҳои истеҳсолнамудаи ширкат яккарота буда, истифодаи онҳо ҳам барои муҳит безарар ва ҳам барои истифодабарӣ қулай аст. халтаҳое ки полипропилен истеҳсол мекунанд бартарияти калон доранд. худаш дар худаш пайваст мекунад ба ҳарорати баланд, бо ҳарорати махсус баланд аз 600 то 700 градус бе ширеш истифода мешавад ва полипропиленро об карда боз ришта бароварда боз ҳамин халта истифода мешавад. ин худашро бо худаш мечаспонад. бартарияти калони истеҳсоли лимчаҳои полипропиленӣ мебошад. иттилоъ дода шуд ки пас аз курсҳои бозомӯзӣ дар корхонаи ғайюрпак 140 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. бояд қайд кард ки гурӯҳи корхонаҳои ғайюр дар 3 корхона сонона 2.5 миллион тонна семент истеҳсол менамояд. вобаста ба ин ва халтаҳои полипропиленӣ талаботи зиёд дорад. аз ин рӯ 80% халтаҳои истеҳсолгардидаи корхона барои қонеъсозии талаботи худи ширкат истифода мегардад ва 20% дигар ба коргоҳу корхонаҳои ватанӣ ва содирот ба дигар кишварҳо пешниҳод хоҳад шуд. мо ҷавонони даврони исқолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгириҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пайравӣ намуда ҳамаҷониба кӯшиш ба харҷ медиҳем ки саноаткунии кишварро бо таври амалӣ равнақ ривоҷ диҳем. нагуфта намонад ки корхонаи мо таҷҳизотҳои муосири замонро аз ҷумҳурии Австрия ки ширкати Starlinger бо стандартҳои ҷаҳонӣ амалӣ намуда ки истеҳсоли маҳсулоти воридивазкунандаи халтаҳои полипропилениро дар як сол зиёда аз 50 миллион дона расонад. дар корхона зиёда аз 140 нафар дар 3 баст мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ, 3 вақт хӯроки гарм, ҷойи хоб ва маоши хуб таъмин шудаанд. мо миннатдорӣ худо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат мерасонем ки чунин корҳо ва корхонаҳо бунёд кардан ва мо кору фаъолият мебарем. замон бемон мо бош дар хона хонашин будем, чунин корхонаҳо кушодан меомадем, кора омӯхтем ва кор ва фаъолият мекунем.
то имрӯз ин номгӯи маҳсулот аз хориҷ ворид карда мешуд ва халтаҳои полипропилении корхонаи нави ғайурпак ҳамчун маҳсулоти ивазкунандаи воридот дар бозорҳои мамлакат рақобат намуда вобастагии соҳаро аз маҳсулоти воридотӣ ба тарзи назаррас коҳиш хоҳад дод. насби технологияи насли нав имконият медиҳад ки корхона бепартов фаъолият намуда боқимондаи ашёи коркарда ба дигар корхонаҳои саноатӣ барои истеҳсоли номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ равона карда мешавад. ғайр аз халтаҳо барои семент, ҳамчунин ғайурпак тибқи фармоиш имкони тавлиди халтаҳои полипропилении орд, дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ ва маҳсулоти кимиёвиро дорад. тамоми марҳилаҳои истеҳсолии халтаҳои полипропиленӣ шурӯъ аз коркарди ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва рангу ороиши он дар худи корхонаи навтаъсис роҳандозӣ гардидааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайурпак дар ҳудуди аввалин парки технологияҳои инноватсионии шаҳри Душанбе бунёд гардида, дар он истеҳсоли маҳсулот аз рӯи стандартҳои байналмилалӣ роҳандозӣ гардидааст. ҳамчунин корхонаи нав дорои лабораторияи санҷиши сифат мебошад, ки танҳо пас аз баҳогузории мутахассисон маҳсулоти он барои истифода пешниҳод мегардад. озмоишгоҳи мазкур бо дастгоҳу таҷҳизоти ҳозиразамон, ки имконияти васеъи санҷиши ҳамаҷонибаи сифати маҳсулоти ниҳоиро дорад, муҷаҳҳаз гардонда шудааст. کارگاه با دستگاه‌های زمانوی مجهز گردانیده شده است. با واسطه متخصصان پیشبر ما با طرز اصول‌های آزمایشی و کیمیایی از نزدیک شناسایی پیدا نمودیم. شخصاً از نام خودم و اهل کارمندان و پیشوای معظم ملت پیش از همه میnnتداری خود را بیان نموده فخر از آن می‌نماییم که چنین راهبری دوراندیش و عاقل داریم. ما همه‌جانبه برای پیشروی کشور عزیزمان و آن هدف‌هایی که پیشوای ملت نقشه گذاشتند همدل و دستگیر می‌باشیم. افتتاح کارخانه مذکور ادامه تدبیرها در راه رسیدن به هدف چهارم استراتژی صنعتی‌کنی با سرعت مملکت بوده. بنیاد کارخانه‌های نو امکانیت می‌دهد که وابستگی کشور از محصولات وارداتی کاهش داده شود. در این برابر تاجیکستان به کشور صادرکننده مال و محصولات نهایی صنعتی تبدیل یافته، همزمان اقتصادیات مملکت رشد خواهد کرد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ضمن بازدید به فعالیت استحصالی کارخانه و اقدام صاحبکاری وطنی بهای بلند داده. با آنها جهت نظارت صفت و تولید محصولات رقابت‌پذیر دستور و مصلحت‌های مفید دادند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی همچنین در حدود اولین پارک تکنولوژی‌های اینواتسیونی گروه کارخانه‌های غیور با فعالیت مرحله اولی کارخانه استحصال فروزانک‌های دیودی و دیگر تجهیزات روشنی‌دهنده که از طرف صاحبکار وطنی اکبر غلاموف بنیاد شده است آغاز بخشیده با روند استحصالات شناس شدند. در کارخانه 40 نفر با جای کار دائمی و معاش خوب تامین گردیده در آن استحصال بیش از 100 نامگوی محصولات براه مانده شده است. اقتدار استحصالی کارخانه نوی صنعتی در مرحله اول 100,000 فروزانک در یک ماه و 1,200,000 دانه در یک سال بوده. برای تامین طلبات بازار داخلی روانه کرده شده است. کارخانه استحصال فروزانک‌های دیودی و دیگر تجهیزات روشنی‌دهنده در مملکت یگانه بوده. در دایره دستور هدایت‌های به واسطه سرور دولت محترم امامعلی رحمان در راه تامین صنعتی‌کنی با سرعت کشور در دایره همکاری گروه کارخانه‌های غیور با جلب سرمایه شرکت کریگی گایا انرژی کو LTD ساخته شده است. کارخانه‌ای که اوضاع الحال مدام قرار داریم این کارخانه استحصال فروزانک‌های دیودی میباشد که در مشترکی با کارخانه‌های کره تأسیس یافته است. الحال زیاده از 100 نمود نامگوی محصولات در این کارخانه استحصال می‌گردد و در آینده نقشه است که نامگوی محصولات را تا 1000 نمود رسانیم. در
марҳилаҳои дуюм ва сеюм ҷалби зиёдтари маблағҳои аз сармоягузории Корея инчунин вориди таҷҳизот ва технологияҳои истеҳсолӣ барои истеҳсоли қисматҳои алоҳидаи фурӯзонакҳои диёдӣ иборат мебошад. Таҷҳизот ва технологияе ки мо аз ҷумҳурии Корея ворид кардагем, онҳо имкон медиҳанд ки сарфаҷӯии энергия дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле кам карда шавад ва дар баробари сарфаҷӯии энергия инчунин маблағҳои барои хариди фурӯзонакҳо низ кам гардад, чунки маҳсулоте ки мо истеҳсол менамоем онҳо ба муддати дароз хизмат менамоянд ва дар баробари хизмат кардан инчунин онҳо дар ҳолати аз кор баромадан ё ки метавонанд дар оянда дар хиди корхона аз нав таъмир карда шаванд ва қисматҳои алоҳидаи онҳо иваз карда шавад, ки имкон медиҳад ки маблағҳои зиёд сарфа гардад. корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диёдӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дорои амбори маҳсулоти хом, хати истеҳсолӣ, амбори қуттиҳои тайёр ва озмоишгоҳ буда дар масоҳати 400 метри мураббаъ бунёд гардидааст. дар корхона феълан истеҳсоли фурӯзонакҳои диёдӣ барои роҳҳои мошингарду пиёдагард, кӯчаву хиёбонҳо, ороиши биною иншоот ва равшаннамоии дохили хонаҳо ба роҳ монда шудааст. истеҳсоли фурӯзонакҳои диёдӣ ки дар корхона бо истифода аз технологияи муосири RF-SEMI роҳандозӣ мегардад, имкони фаъол будани онҳоро то зиёда аз 100 000 соат бештар мекунад. корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диёдӣ бо яке аз ширкатҳои машҳури дунё, ширкати RF-SEMI шартномаи ҳамкориро ба имзо расондааст ва тибқи шартномаи мазкур мо аз таҷҳизот ва технологияҳои корхонаи мазкур истифода мебарем. корхонаи RF-SEMI ҷумҳурии Корея яке аз беҳтарин истеҳсолкунандаҳо ва ҷорикунандаи технологияҳои инноватсионӣ дар соҳаи фурӯзонакҳо мебошад ва ин технология имкон додааст ки вақти кори худи фурӯзонакҳо аз 30 000 соат ба 100 000 соат дароз карда шаванд. ҷалби сармояи ҷумҳурии Корея дар назар дорад ки дар баробари технология инчунин омӯзиш, таҷриба ва дониши ҷумҳурии Корея дар корхона истифода мегардад. алҳол тамоми мутахассисоне ки дар корхона фаъолият менамоянд аз ҷониби мутахассисони инженериёи кореягӣ омӯзиш ва таълим гирифтанд ва онҳо метавонанд мустақилона фаъолияти худро бе мутахассисони кореягӣ анҷом диҳанд. дар амин корхона фаъолият менамоем ва мо фурӯзонакҳо бандобаст менамоем. дар муддати 3 моҳ аввал ҳамчун коромӯз фаъолият намудем. имрӯз ҳамчун 16 декабр ҳамчун корманди расмӣ қабул шудаем. миннатдории худро ба раиси шаҳр ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ки чунин корхонаҳоро таъсис медиҳанд ва ҷавонон бо кор таъмин мегарданд. аснои шиносоии президенти мамлакат бо раванди истеҳсолот ва васлу насби таҷҳизоти равшанидиҳанда дар ин корхона иттилоъ дода шуд ки фурӯзонакҳо пурра тариқи дастгоҳҳои рақамӣ ва барномаҳо аз як марказ идора карда шуда, ҳангоми камгардидани ҳаракати воситаҳои нақлиёту пиёдагардон шиддати қувваи барқ дар онҳо паст ё қисман хомӯш карда мешавад, ки ба сарфаи нерӯи барқ ва муҳлати истифодаи фурӯзонакҳо мусоидат менамояд. ҳамчунин кори фурӯзонакҳо бесадо буда барои кор дар шароити борону тӯфонҳои шадид пешбинӣ шуда дар самти амалигардии лоиҳаи шаҳри ҳушманд низ кӯмак менамояд. маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри Душанбе ивазкунандаи воридот буда аз ҷиҳати кафолатнокӣ аз 1 то 3 сол пешбинӣ шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо роҳбарияти гурӯҳи корхонаҳои ғайюр ҷиҳати истифодаи пурра аз иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони мамлакат дастуру масиҳатҳои судманд доданд. барои ҳамаи намудҳои фурӯзонакҳои мо кафолат дода мешавад аз 1 то 3 сол, баъзеашон то 7 то 5 сол. лекин агар дар давоми муҳлати кафолат ягонташ вайрон шавад, аз кор барояд, мо метавонем онҳоро таъмир кунем ё аз навашро тием дигарашро таъмир кард дар худ нигоҳ дорем. ғайр аз ин, агар ягон фурӯзонаки мо баъд аз давраи кафолатам аз кор монад, мо метавонем онҳоро таъмир кунем. яъне харидорон метавонанд на партоянд чизои харидаашонро, балки таъмир кунанд ки ин сарфаи маблағи онҳо мешавад. мо таҷҳизотҳои истеҳсоли чипи диёдӣ аз ҷумҳурии Корея меорем ки ин марҳилаи дуюми инкишофи корхона аст ва чипҳоро аллакай дар худи Тоҷикистон чоп мекунем. ба фикри ман
то дараҷае ки мо медонем ҳоло ин технология дар давлатҳои ҳамсоя дида намешавад. дар марҳилаи аввали фаъолияти корхонаи саноатӣ воридоти таҷҳизот ва технология ҷиҳати васлу насб ва санҷиши сифати маҳсулот инчунин воридоти қисмҳои алоҳидаи фурӯзонакҳои диодӣ аз ҷумҳурии Корея ва васлу насби онҳо амалӣ карда шудааст. 이곳 타지키스탄에 мақсади истеҳсол намудани фурӯзонакҳои диодӣ бо сифати аълои кореягӣ ин таъмин намудани бозори дохилии кишвар аст ва баъд аз он содир кардан ба кишварҳои ҳамсоя дар назар дошта шудааст. ҳамаи маҳсулотҳо баъд аз истеҳсол шудан дар ин ҷо аз озмоиш мегузаранд. дар ин ҷо муҳлати истифодабарии фурӯзонакҳо санҷида мешавад. дар раванди истеҳсол агар ягон хатогӣ роҳ дода шуда бошад, мо дар ин ҷо ба воситаи таҷҳизотҳо онро аз озмоиш гузаронда ҷиҳати нуқсонҳои онро аниқ карда мебинем. ин таҷҳизоте ки шумо мебинед намуди фурӯзонакҳои рости диодие ки дар идораи корхонаҳои гуногун истифода мешаванд озмоиш карда мешавад. дар ин таҷҳизот бошад фурӯзонакҳои андозаашон 26-27 ро санҷида мебинем. дар ин таҷҳизот бошад намуди фурӯзонакҳои диодии даунлайн ва фурӯзонакҳое ки барои хиёбонҳо истифода мешаванд аз озмоиш мегузаронанд. фурӯзонакҳои ғайридиодӣ таъсирашон пасту қувваи барқро зиёд истеъмол мекунанд, лекин фурӯзонакҳои диодие ки мо истеҳсол мекунем самаранокиашон баланд буда қувваи барқро кам истеъмол мекунанд. дар озмоишгоҳ ҳамаи фурӯзонакҳо ба тариқи хомӯш ва фурӯзон кардан ба миқдори 30,000 бор санҷида мешаванд. маҳсулотҳо агар ягон нуқсон дошта бошанд, дар ин ҷо ба зудӣ аён мегарданд ва он аз сари нав иваз карда мешавад. дар корхонаи ғайёрҳо ба ҳайси насбгари фурӯзонак кор карда истодаем. дар ин корхонаи навбунёд мо ҷавонон имконият пайдо кардем ки соҳиби ҷойи кор шавем ва миннатдории хешро ба раиси шаҳр ва пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва умедвор ҳастем ки дар оянда сатҳи чунин корхонаҳо зиёд гардад ва занону духтарони хонаншин ба ҷои кор таъмин гарданд то ин ки сатҳи зиндагии худро пеш баранд. фаъолияти корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар шаҳри Душанбе дар 3 марҳила амалӣ мегардад. дар ҳамин ҷо ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бунёди 4 корхонаи нави саноатӣ ва марҳилаи дуюму сеюми корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда муаррифӣ карда шуд. барои амалӣ намудани 4 лоиҳаи дигар дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионӣ гурӯҳи корхонаҳо бо ширкатҳои кореягӣ соҷномаи ҳамкорӣ баста шудааст. ман мехостам чанд лоиҳаҳои ки бо ширкатҳои кореягӣ ба имзо расонидааст ба шумо маърифӣ намоям. воқеан корхонае ки мо дар он қарор дорем ин марҳилаи якуми корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ мебошад. инчунин бо ширкати кореягӣ яъне ширкати Gaia Energy шарики ширкати мо сӯчномаи ҳамкорӣ сӯчнома баста шудааст ва тибқи он марҳилаи дуюм ва сеюми ҳамин корхона амалӣ карда мешавад. дар марҳилаи дуюм воридоти таҷҳизот ва технология барои истеҳсоли қисматҳои алоҳидаи фурӯзонакҳои диодӣ ба назар гирифта шудааст. аз он ҷумла аз ҳамадан муҳим истеҳсоли диодҳои барои худи фурӯзонакҳо ба нақша гирифта шудааст. арзиши умумии лоиҳаи мазкур $8 миллион амрикоиро ташкил менамояд ва дуюм корхонае ки дар ҳудуди парки технологияи инноватсионӣ ба нақша гирифта шудааст ин корхонаи муштараки истеҳсоли таҷҳизотҳои камхарҷи барқӣ мебошад. арзиши умумии лоиҳаи мазкур $30 миллион иморат ташкил намуда зиёда аз 35 нафар ба ҷойҳои кории доимӣ таъмин карда мешаванд. воқеан солҳои охир яке аз масъалаҳои муҳими мабраи имрӯз ин масъалаи истифодаи қувваи барқ мегардад ва мо гурӯҳи корхонаҳои ғайр кӯшиш менамоем ки дар
татбиқ намудани сиёсат пешгирифтаи ҳукумат дар самти сарфаҷӯии энергия саҳми худро гузорем ва ба ин мақсад мо корхонаро таъсис додани ҳастем ки таҷҳизотҳои барқии насли нав истеҳсол ва гарданд ва он сарфаи қувваи барқро кам намояд. Дигар лоиҳае ки дар ҳудуди парки технологияи инноватсионӣ ба нақша гирифта шудааст, ин корхона истеҳсоли рангҳои насли нав мебошад. Ва ҳудуди ҷумҳурӣ ва берун аз он гурӯҳи корхонаҳои ғайр бо маҳсулотҳои сохтмонии худ шӯҳрат пайдо намудааст ва мақсади асосии амалӣ намудани лоиҳаи мазкур ин аз истеҳсоли рангҳои насли нав бо технология ва таҷҳизотҳои инноватсионии худи ширкатҳои Корея ва аз истифода аз манбаъҳои худии Тоҷикистон, захираҳои бои Тоҷикистон, яъне сангҳо мебошад. Маблағи умумии лоиҳаи мазкур $3.5 миллион амрикоиро ташкил медиҳад ва зиёда аз 40 нафар мутахассис ба ҷойҳои корӣ таъмин карда мешаванд. Дигар лоиҳае ки дар ҳудуди парки технологияи инноватсионии корхонаҳои ғайюр ба нақша гирифта шудааст, ин корхонаи истеҳсоли уребчаҳо ва рахти хоб мебошад. Маблағи умумии сармоя барои лоиҳаи мазкур $7.5 миллион амрикоиро ташкил дода, зиёда аз 50 нафар ба ҷойҳои корӣ таъмин карда мешаванд. Ва охирон лоиҳае ки дар ҳудуди парки мазкур амалӣ карда мешавад, ин корхонаи муштараки истеҳсоли маҳсулоти сантехникӣ мебошад. маблағи арзиши лоиҳа $2 миллион амрикоиро ташкил дода, зиёда аз 25 нафар ба ҷойҳои корӣ таъмин карда мешаванд. иттилоъ дода шуд ки дар марҳилаи дуюм ва сеюми корхона воридоти таҷҳизоти истеҳсолӣ ва технология аз ҷумҳурии Корея дар назар дошта шуда, истеҳсоли пурраи диодҳо ва дигар қисмҳои фурӯзонакҳо дар дохили кишвар бароҳ монда мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона дар марҳилаи дуюм 12 миллион ва дар марҳилаи сеюм 20 миллион дона фурӯзонаки диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда буда 150 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. гурӯҳи корхонаҳои ғайюр ҳамчунин дар доираи татбиқи ҳадафҳои мушаххас дар роҳи расидан ба саноатикунонии босуръати кишвар дар ҳудуди аввалин парки технологияҳои инноватсионӣ бунёди 4 корхонаи нави муштарак аз ҷумла рангҳои насли нав, маҳсулоти насоҷӣ, маҳсулоти сантехникӣ ва асбобҳои барқиро ба нақша гирифтааст. ёдовар мешавем ки корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар шаҳри Душанбе аввалин корхонаи муштараки ҷумҳурии Тоҷикистон ва Корея мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳоро бо ҷумҳурии Корея дар солҳои соҳибистиқлолӣ таҳким бахшида, муносиботи дуҷонибаю бисёрҷонибаро дар бештари соҳаҳо мавриди таваҷҷӯҳ бо ин кишвар бароҳ мондааст. тавре иттилоъ дода шуд, бо фаъол гардидани корхонаҳои нави саноатӣ дар доираи ҳамкориҳои муштарак бо ҷумҳурии Корея боз 250 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад ва дар роҳи истеҳсоли маҳсулоти васфкунандаи воридот ва содироти он ба хориҷ заминаҳои устувор фароҳам мегардад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми роҳбари гурӯҳи корхонаҳои ғайюр Акбар Ғуломовро ҷиҳати саҳм гузоштан дар татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридоти васфкунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 намуна арзёбӣ намуда, ба масъулон ҷиҳати боз ҳам афзоиш додани иқтидори истеҳсолӣ ва роҳандозии содироти маҳсулоти ватанӣ ба кишварҳои минтақа ва ҷаҳон дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. 16 декабр дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди комбинати орди Душанбе мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. комбинати орди Душанбе ки зиёда аз 30 соли охир бо сабаби кӯҳнаву фарсуда шудани хатои истеҳсолӣ аз фаъолият бозмонда буд, бо дастгирию раҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади рушди соҳаи саноат ва афзоиш бахшидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифат бо харҷи беш аз 50 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ пурра таҷдиду навсозӣ гардид. тамоми биноҳои комбинат бо истифода аз масолиҳи сохтмонии аълосифат ва ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ бо тарҳи муосиру замонавӣ таъмир гардида, навсозӣ ва таҷдиди он барои таъмини бозори дохилӣ бо орд
و تحکیم استحصال محصولات صادراتشونده وطنی مساعدتی فعال می‌نماید. مساحت عمومی کمبینت ارد دوشنبه 4 گکتر بوده. ساختمان، تجدید و نوسازی بناهای موجوده امکان داد که در کوتاه‌ترین مهلت از شرکت‌های بانفوذ اروپا و کافکا انجینیرینگ و منیجمنت جمهوری خلقی خطای خطای استحصالی نو خریداری و وصل و نصب کرده شود. اثنای شناسایی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که خط استحصالی وصل و نصب گردیده عین زمان نظیرش در آسیای مرکزی نیست و از روی تکنولوژی و خصوصیت‌های تکنیکی معاصرترین محسوب می‌یابد. تکنولوژی وصل گردیده به طور اتوماتیک فعالیت می‌کند و در روند استحصالات قوه کاری کم استفاده می‌شود. با مورد بهره برداری قرار گرفتن کمبینت ارد دوشنبه در مجموع 100 نفر متخصصان محلی با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. در این کمبینت در یک شبانه روز 400 تن گندم مورد کارکرد قرار داده شده. با نام‌های میسه، خوشه، سنبله و سفره تولید بیشتر از 10 نوع ارد که از آن یرمه گندم، مکرون، نامگوی زیادی محصولات نانی و قنادی استحصال کرده می شود راه اندازی گردیده است. محصولات کمبینت مطابق با طلبات بازار جهانی در حجم گوناگون بسته‌بندی گردیده پیشنهاد خریداران کرده می شود. به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که با مقصد تأمین بازار داخلی با محصولات وطنی آینده در نزد کمبینت ارد دوشنبه چندین کارگاه‌های نو به کار درآورده می شود. بنیاد کارگاه‌های استحصال مکرون و محصولات نانی و قنادی از جمله چنین تدبیرهایی است که به نقشه گرفته شده است. همچنین با بین‌نوبت گرفتن طلبات کارگاه استحصال محصولات پرهیزی از سبوس نیز بنیاد کرده می شود. در اینجا اینچنین خوراک پرنده، ماهی و چروا هم استحصال می‌گردد. در شهر دوشنبه روزهای نزدیک مغازه‌های فرموی کمبینت ارد دوشنبه به فعالیت آغاز می‌کنند. تکنولوژی کمبینات مذکور تکنولوژی معاصرترین بوده از چین و کشورهای اروپا وارد کرده شده است. من زیاده از 28 سال در این ساحه کار کردم، همچون سرتکنولوژ، سرمهندس در کارخانه‌های تاجیکستان و قزاقستان کار کردم. چنین شرایط و کامپیوتریزاسیا در یگام آسیا من ندیده بودم تا حال. تکنولوژی مذکور در شرایط امروزه در تاجیکستان و در کشورهای آسیای مرکزی بهترین میباشد و در شرایط امروزه ما زیاده از 10 نمود اردها را استحصال میکنیم. ارد نوع دوم، ارد نوع یکم، ارد نوع اولی، ارد برای استحصال محصولات مکرون، یرمه گندمی. در آینده در نزد کارخانه مغازه فرموی تشکیل کرده می شود. سبوس این محصولات پرهیزی می باشد برای کسلی‌های قند، با آنها نان‌های سفید عموما ممکن است. برای این ما در شرایط تاجیکستان سبوس رو عموما کم استفاده میبرند. بهترین ویتامین ها و میکرو الیمنت ها در سبوس جایگیر است. این بسیار محصولاتی سرغذا، تمام میکرو الیمنت ها، امینوکیسلات ها در آن وجود دارد. ما میتوانیم استحصال کنیم محصولاتی که امروز در کارخانه استحصال می شود، یرمه گندم، ارد برای مکرون. ما میتوانیم هم کارخانه های وطنی و هم کارخانه های بیرون از کشور رو تامین نماییم. در آینده هست همین نقشه ها که زود مکرون ساخته شود و ما 100% میتوانیم کارخانه مکرون رو با ارد خودی تامین نماییم. در مجموع در یک سال 146,000 تن گندم را کارکرد کرده میتواند. برتریت اساسی این کارخانه ما این است که پررگی اتوماتیزاسیا کرده شده است. هنگام کار کردن کارگران زیادی که در دیگر کارخانه ها طلب میکنند کارگران زیاد لازم نیستند، اما متخصصان اساسی که برای پیشرفت این کارخانه لازم هستند البته که به کار تامین کرده شده. فعالیت با نظام کمبینت میتواند در سمت استحصال ارد در پایتخت مملکت برای معتدلی ارزش محصولات در تمام فصل سال
ва ҷиҳати захираи он ҳамчун маҳсулоти ниёзи аввал нақши муассир гузорад. дар оянда дар комбинати орди душанбе бо ба кор даровардани иқтидорҳои нав ҳаҷми истеҳсолот афзун ва шумораи ҷойҳои корӣ зиёд хоҳад шуд. ба таъкиди масъулони комбинати мазкур бо таъмини талаботи рӯзонаи шаҳри Душанбе бо орд ки тибқи таҳлилҳо беш аз 400 тоннаро ташкил медиҳад, дар оянда маҳсулот ба дигар кишварҳои минтақа содирот карда мешавад. дар комбинати орди Душанбе амбор барои захираи 32 000 тонна гандум, амбор бо масоҳати 5000 метри мураббаъ ҷиҳати нигоҳдории 3,6 000 тонна орд ва амбор барои нигоҳдории сабус ва гандуми реза бунёд гардида, хати роҳи оҳан аз дохили корхона мегузарад ки хароҷоти интиқоли маҳсулотро ба маротиб коҳиш медиҳад. бо мақсади таҳвил ва дастраскунии маҳсулоти истеҳсолшаванда ба нуқтаҳои фурӯш ва марказҳои савдо 10 адад воситаи нақлиёти боркаши муосири гуногун ҳаҷм харидорӣ карда шудааст. боиси хурсандӣ аст ки бо иштироки ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон комбинати орбарории шаҳри Душанбе дубора ба кор оғоз намуд. мо аз он миннатдорем ки мутахассисон бо ҷои кор таъмин гардиданд ва маоши хуб таъмин шуданд. комбинати орбарории шаҳри Душанбе солҳои дароз фаъолият намекард ва имрӯз бо ихтирори пуррашт ба кор дароварда шуд. мо мутахассисон кӯшиш мекунем ки дар оянда маҳсулоти хушсифат истеҳсол намоем. дар комбинати орди Душанбе барои муайян намудани сифати гандуми воридшаванда ва маҳсулоти истеҳсол гардида озмоишгоҳ бо тамоми лавозимоти замонавӣ ташкил карда шудааст ки ин ба пешниҳоди маҳсулоти босифат заминагузор мебошад. Производственно-технологическая лаборатория. ташхисгоҳи истеҳсоли технологии назди корхонаи комбинати орди Душанбе бо таҷҳизоти зарурии ташхиси муосир ҷиҳозонида шудааст. дар ташхисгоҳ мо таҷҳизоте дорем ки сифати гандум ва маҳсулоти истеҳсолшударо дар муддати кӯтоҳ мушаххас месозад. ташхисгоҳ дорои сертификати сатҳи байналмилалӣ буда ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонида шудааст. ташхисгоҳи мо ба стандартҳои хаско ва ISO 9001 ки меъёрҳои байналмилалии сифати маҳсулоти хӯрока дониста мешаванд мутобиқ гардонида шудааст. фаъолияти ташхисгоҳ барои муайян сохтани маҳсулоти хоми воридшуда, яъне навъҳои гуногуни гандум ва маҳсулоти тайёр, яъне орд нигаронида шудааст. дар корхонаи мо орд барои омода намудани нон, маҳсулоти макаронӣ ва дигар намуди маҳсулоти миллие ки аз орд тайёр мешавад истеҳсол карда мешавад. ҳайати кории ташхисгоҳ иборат аст аз мутахассисони варзидаи соҳа ва мутахассисони ҷавоне ки донишгоҳи миллиро хатм намуданд. тамоми коргарони ташхисгоҳ метавонанд ба таври мустақилона ташхиси маҳсулотеро ки фаъолияти ташхисгоҳ барои мушаххассозии он нигаронида шудааст муайян намоянд. Персонал лаборатории полностью укомплектован опытными работниками, а также молодыми специалистами, выпускниками Национального таджикского университета. ضمن صحبت با کارگران و متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدود کمیت آرد دوشنبه، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که در روند تطبیق هدف چهارم صنعتی کنونی با سرعت مملکت سهم صاحبکاران وطنی بیشتر بوده. این سهمگذاری هم در افزایش استحصال محصولات وطنی و هم در تامین ساکنان با جای کار و معاش خوب زمینه واقعی میگذارد. در سمت بنیاد کارخانه‌های نوی صنعتی و وارد نمودن تکنولوژی معاصر استحصالی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان به صاحبکاران و سرمایه‌گذاران وطنی و خارجی امتیازهای زیاد مقرر کرده شده است. نتیجه همین است که طی سالهای اخیر در پایتخت مملکت شهر دوشنبه در برابر بنیاد و نوسازی مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی و فرهنگی صدها کارخانه نوی صنعتی مورد بهره برداری قرار گرفت که این تدبیر در تامین بازار داخلی با محصولات وطنی و تأسیس جایهای نوی کاری زمینه مساعد را فراهم آورد. طبق معلومات رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه تا جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در پایتخت مملکت نزدیک 70 کارخانه نوی صنعتی مورد بهره برداری قرار داده می شود. امروز در شهر دوشنبه کنفرانس حساباتی انتخاباتی فدراسیون فوتبال تاجیکستان برگزار گردید که در آن پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی از نو به وظیفه پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان برای 4 سال انتخاب گردیدند. گزارش خبرنگاران ما.
дар конференсияи ҳисоботи интихобии Федератсияи футболи Тоҷикистон вакилон аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ иштирок доштанд. Барои баргузории конференсия имконият фароҳам буд. Конференсияро президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳусни оғоз бахшиданд. баъди садо додани суруди миллӣ гузориши видеоӣ оид ба фаъолияти Федератсияи футболи Тоҷикистон аз давраи солҳои 2016 то 2019 манзури иштирокчиён карда шуд. Сипас мавзӯи фаъолияти молиявии федератсия дар давраи ҳисоботӣ баррасӣ гардид. Ҳамчунин буҷаи федератсия дар соли 2020 ҳам бо ҳамовозӣ тасдиқ карда шуд. рӯзномаи навбатии конференсияро баррасии мавзӯи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба оинномаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ташкил медод. Тағйиру иловаҳо аз ҷониби вакилон қабул шуда ба Вазорати адлияи Тоҷикистон пешниҳод карда мешаванд. азбаски номзад ба мақоми президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон як нафар муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешбарӣ шуда буд, интихобот ба таври кушода сурат гирифт. ҳамаи вакилон муҳтарам Рустами Эмомалиро якҷоя тарафдор шуда, райи худро бо кафкубии самимӣ иброз намуданд. зимни суханронии худ президенти тозаинтихоби Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ зикр намуданд ки футболи тоҷик марҳила ба марҳила рушд ёфта, федератсия барои боз ҳам хубтару беҳтар намудани сатҳу сифати ин соҳа дар мамлакат чораҳои заруриро амалӣ менамояд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъулин супориш доданд ки барои таҷлили сазовор аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми соли 2021 нақшачорабиниҳои солимгардонӣ таъсис дода шуда, мусобиқаҳои варзишӣ дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ дар сатҳи хуби ташкилӣ рӯй даст гирифта шаванд. Сипас президенти тозаинтихоби Федератсияи футболи Тоҷикистон ба мансаби ноиби аввали президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон номзадҳоро пешбарӣ намуданд. ин пешниҳод аз ҷониби вакилон дастгирӣ ёфт. азбаски 4 нафар аз роҳбарияти федератсия аллакай узви кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошанд, 11 нафар аъзои дигари кумита аз ҷониби вакилон интихоб гардиданд. дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум ки имрӯз таҳти рависати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода баргузор гардид, як қатор масъалаҳо аз ҷумла мубодилаи ёддоштҳо байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Япония оид ба кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати Япония барои мубориза бо COVID-19 дар доираи барномаи рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ, протокол оид ба ҳифзи намунаҳои саноатӣ ба конвенсияи патентии авроосиёгӣ аз 9 сентябри соли 1994, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи заминсозӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиб ва шароити дар ҳабс нигоҳ доштани гумонбаршуда, айбдоршаванда ва судшавандаро мавриди баррасӣ қарор доданд. зимни баррасии масъалаи якуми рӯзнома таъкид гардид ки мубодилаи ёддоштҳои мазкур бо мақсади ҷалби маблағгузорӣ барои татбиқи тадбирҳо ҷиҳати мубориза бо бемории COVID-19 аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия карда шудааст. дар иҷлосия аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. мавзӯи дигар бахши хусусӣ дар баробари дигар соҳаҳои гуногуни иқтисодиёт солҳои охир бо дастгирии ҳукумати мамлакат рушд карда, дар заминаи муқаррар намудани имтиёзу сабукиҳо истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот бештар мегардад. дар ин самти афзалиятноки иқтисоди миллӣ тавассути ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ барои бунёди даҳҳо корхонаҳои истеҳсолӣ замина фароҳам оварда шуд. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар.
ҳукумати мамлакат ба рушди бахши хусусӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир карда заминаи ягонаи ҳуқуқиро дар ин самт сарфи назар аз шакли моликият муҳайё намудааст. дар иртибот ба ҳимояву дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби сармоя аз ҷониби ҳукумати кишвар танҳо дар 3 соли охир дар соҳаҳои саноати сабук, кишоварзӣ, дорусозӣ, паррандапарварӣ, чорводорӣ, сайёҳӣ ва дигар бахшҳои афзалиятнок иловатан 30 намуди имтиёзу сабукҳо ҷорӣ карда шуданд. солҳои охир маблағи умумии имтиёзҳои ҷоришуда беш аз 15 миллиард сомониро ташкил намуд ки ин саҳми ҳукумати мамлакат ба рушди соҳибкорӣ дар соҳаҳои иқтисодиву истеҳсолӣ мебошад. барзамми ин дар заминаи ислоҳоти татбиқнамудаи ҳукумати мамлакат дар 3 соли охир шумораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор 6 баробар кам шудааст. тадбири дигари амалӣ намуда такмили қонунгузорӣ ки ба дастгирӣ ва рушди бахши хусусӣ махсусан истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ равона гардидааст, ҷорӣ намудани низоми дақиқи андозбандӣ, содагардонӣ расмиёти иҷозатдиҳиву иҷозатномадиҳӣ ва кам кардани шумораи онҳо ва талаботи замони муосир мутобиқ намудани тартиби пешниҳоди хизматрасониҳои давлатӣ ва роҳандозии чораҳои ҳавасмандгардонӣ мебошад. ҳукумати тоҷикистон ба сармоягузории соҳаҳои иқтисодиёт ҳамчун воситаи асосии саноатикунонӣ босуръат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда дар самти беҳтар гардонидани фазои сармоягузорӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сармояи мустақим низ тадбирҳои мушаххасро амалӣ карда истодааст. дар 7 соли охир ба соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти кишвар 57.3 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ворид гардидааст ки қариб 30 миллиард сомонӣ он сармояи мустақим мебошад. тариқи ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд бо ширкатҳои ватаниву хориҷӣ бо мақсади ҷалби сармояи мустақим барои ташкили корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ бахусус дар соҳаҳои саноати сабук ва хӯрокворӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. барои дастгирии соҳибкории хурду миёна махсусан дар соҳаҳои истеҳсолӣ ва содироткунандагони ватанӣ чораҳои саривақтӣ андешида шуда сиёсати давлат дар соҳаҳои савдо ва хизматрасонии ояндаи наздик ба 3 самти асосӣ ҳавасмандгардонии содирот, таъмин намудани гуногуншаклии истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда ва содагардонии расмиёти савдо равона хоҳад шуд. дар шаҳру деҳоти Исфара ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои бунёдкорӣ вусъат меёбанд. Сохтмони майдони Гулгашт ва сутунпояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони марказии шаҳр рамзи эътибори баланди муқаддасоти миллӣ ва ифтихору сарбаландӣ аз истиқлоли давлатӣ мебошад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. бунёду навсозӣ ва тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи арзандаи ҷашни фархундии 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳру деҳоти Исфара тибқи нақшачорабиниҳои омодагиҳои ҳамаҷониба ҷараён доранд. ба нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба соҳибихтиёрӣ дар майдони марказии шаҳри Исфара пояи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон бо баландии 50 метр бунёд мегардад. ба соати 0.65 гектар ҳудуди сохтмони иншоот кабудизору обод карда ба мавзеи тамошоҳу истироҳат табдил дода мешавад. пояи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон майдону гулгашти ҳудуди он дар асоси лоиҳаи ҷолиб ва бо саҳми коргарону мутахассисони ширкати сохтмонии КММ 44 ноҳи Бобоҷон Гафуров то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ анҷом дода хоҳад шуд. мо сохтмончиён ифтихор мекунем ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар пои майдон ва гулгаштҳои парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сохтаем. парчами давлатӣ ҳар як шахсро ба созандагӣ, бунёдкорӣ, ҳидояту раҳнамоӣ мекунад. сохтмончиёни корхонаи мо бо меҳнати софдилона баҳри истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ як қатор иншоотҳои ҷашниро бунёд намуда истодаанд. дар деҳаи Ворух ва шаҳри Исфара сохтмони поя, майдон ва гулгашти парчами давлатиро оғоз намудем ва баҳри пешравии Тоҷикистон сангузорӣ менамоем. дар шаҳру деҳоти Исфара баҳри бунёди иншооти ҷашнӣ соҳибкорони ватандӯст саҳму нақши арзанда доранд. иншооти соҳибкорӣ ба шаҳри Исфара тарҳу намуди хоса бахшида бунёду навсозии коргоҳҳои истеҳсолӣ, марказҳои кору хизматрасонӣ, муассисаҳои иҷтимоӣ, варзишӣ, фарҳангию фароғатӣ ба рушди иқтисоди иҷтимоӣ, ободонӣ ва бунёду навсозии инфрасохтори деҳот мусоидат менамоянд. бо саҳми соҳибкорони ватанӣ Лайсиддин Юсуфов, Абдураҳмон Ҳомидов ва пайравонашон дар ҷамоати деҳоти Чоркӯ силсилаи иншооти деҳот бунёд деҳа обод ва барои сокинонаш шароитҳои кору хизмат фароҳам оварда мешаванд. тибқи лоиҳаи маҷмӯи хизматрасонии соҳибкорони чоркӯҳӣ ҳамоми нав бо харҷи беш аз 700 000 сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. зимни ифтитоҳи ин иншооти замонавии деҳа роҳбарияти вилояти Суғ ва аҳли ҷомеа ин саҳми ватандӯстонаи соҳибкорони ташаббускорро иқдоми шоиста номиданд.
ҳамоми нав барои деҳаи чоркӯҳ яке аз иншооти зарурӣ барои солимию беҳдоштии аҳолӣ буда барои хизматрасонии сатҳи баланд ва қабули 200 нафар дар як вақт шароиту имконият фароҳам аст. соҳибкорони деҳа сохтмони иншооти шафати онро идома бахшида як қатор хизматрасониҳои навро барои сокинони ҷамоати деҳоти чоркӯҳ ҷорӣ менамоянд. таъмини шабонарӯзии қувваи барқ сокинони мамлакатро водор мекунад ки маданияти дурусти истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқро ҳатман риоя намоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бобати сарфакорона истифода бурдани барқ корҳои фаҳмондадиҳӣ вусъат дода мешавад. гузориши хабарнигорони мо аз вилояти Хатлон. дар ҷамоати нозирони барқи шаҳри Бухтар масъалаҳои хона ба хона фаҳмондани сокинон роҷеъ ба сарфаҷӯии энергия ва истифодаи лампаҳои каммасраф мавриди баррасӣ қарор гирифт. танҳо бо ҳамин роҳ муяссар мешавад ки дар хунукиҳои фасли дай сокинони ҷумҳурӣ бо барқи сифатнок таъмин бошанд. сокинони вилояти Хатлон дар заминаи муроҷиатномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати барқи тоҷик тасмим гирифтанд ки дар баҳрабардорӣ аз нерӯи барқ фарҳанги баланди истифодаи онро роҳандозӣ кунанд. ба тамоми муштариён муроҷиат намудем чанд маротиба ки худ бояд сарфакориро истифода баранд. онҳо бояд хуб донанд ки дар ҳолати зиёд истифода бурдани нерӯи барқи ғайри мақсаднок аст бар зарари буҷаи ҳамон оила мегарданд. воқеан ҳам нерӯи барқ бо душвориҳои зиёд истеҳсол ва ба шаҳру вилоятҳо интиқол меёбад. дар ҳамин замина нуфузи аҳолӣ сол то сол ба қайд гирифта мешавад. акнун барои анҷоми корҳои рӯзгор то оддийтарин амалҳои хонаводагӣ қувваи барқ зарур аст. дар сурати ғайри мақсаднок ва ё бедилсӯзӣ истифода намудан аз ҳама намуди таҷҳизоти барқӣ қабл аз ҳама ба зарари худи шаҳрвандон аст. аз ин рӯ зарур аст ки бо сарфаҷӯӣ аз дигар нави сӯзишворӣ ҳам дар рӯзгор истифода намоянд. мо ба нонвойхонаву ба қаҳвахонаву ба тарафхонаҳое ки ҳастанд мо ба онҳо тавсия додем тариқи хатӣ ки ба ҳезум ё ки ангишт гузаранд. дар ҳолати ба ҳезуму ангишт гузаштан дар фасли зимистон ин боис мегардад ки хеле қувваи барқ аз сарборӣ кам мегардад. воқеан ҳам сарфакорӣ барои ҳар шаҳрванд масъулияти бузург аст. мутахассисони соҳа дар вилояти Хатлон беэътиноӣ ва ғайриқонунӣ истифода аз нерӯи барқро миёни аҳолӣ ошкор карданд. 11 моҳи соли 2020 аз тарафи нозирони шабакаҳои барқи шаҳри Бухтар нисбати 455 нафар муштариёне ки ғайри мақсаднок қувваи барқро истифода бурданд санадҳо тартиб дода шуда дар ҳамкорӣ бо маҳкумоти прокуратура ба судҳо пешниҳод гардиданд ва нисбати 150 нафар он муштариёне ки баъзе ҳолатҳо барқро ба ҳар баҳонаҷӯӣ низ буд ки пардохт наменамуданд мо ба онҳо иддао пешниҳод намудем ва ба тариқи огоҳӣ 3 маротиба огоҳӣ кардем ва ҳаққи барқ гирифтанро ба онҳо дигар ки аз рӯи қоидаҳои истифодабарии қувваи барқ ва гармӣ ва тибқи шартномаи байни ташкилоти таъминкунандаи барқ ва истифодабаранда буд қатъ гардондем. барномаи ахборро идома медиҳем. барои ҷалб намудани ҷавондухтарон ва занҳои хонашин ба ҳунарҳои гуногун ва фароҳам овардани шароити муносиби иҷтимоӣ барои оилаҳои ниёзманд дар корхонаи воҳиди давлатии маркази касбомӯзии шаҳри Душанбе курси омӯзишии қаннодӣ ва дузандагӣ ташкил карда шуд. иқдоми мазкур дар доираи дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардида барои соҳибкасб гардонидани ҷавондухтарон замина мегузорад. дузандагӣ аз касби дӯстдоштаи аксарияти занон маҳсуб меёбад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки занҳои ҳунарманд миёни занону ҷавондухтарон эътибори махсус дошта саҳми онҳо дар пешбурди рӯзгордорӣ назаррас аст. дар робита ба ин раёсати кор бо занон ва оилаи шаҳри Душанбе барои занону ҷавондухтарони хонашин аз 4 ноҳияи шаҳр курси омӯзишии қаннодӣ ва дузандагии бонӯи ҳунарро дар корхонаи воҳиди давлатии маркази касбомӯзии шаҳри Душанбе таъсис дод ки 80 нафар занону духтаронро бо омӯзиши нозукиҳои ҳунармандӣ фаро мегирад. дар рӯзи аввали курси омӯзишӣ намояндагони масъули мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз шароити мусоиди омӯзиш дар марказ шинос шуда зикр намуданд ки соҳибҳунар гардонидани занон ва ба ин восита густариши духт ва ҷустуҷӯи тарҳҳои наву муосири либоси миллӣ ҳамчунин такомул додани ҳунари кадбонугӣ миёни ҷавондухтарон ба хотири баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ сарфаи буҷаи оилаҳо эҳёи ҳунарҳои миллӣ ва таъмин намудани ҷавондухтарону занони хонашин бо ҷойҳои корӣ мебошад. аз таъсис додани чунин курсҳои омӯзишӣ ҷавондухтарон басо хурсанданд.
با دستگیری مقامات شهر دوشنبه با کورس‌های پخت‌پزی اومدم. قبلا من خانه‌نشین بودم، با تربیت کودکان مشغول بودم. من بسیار خرسند هستم از آن که همین کورس‌ها را تشکیل کردم. شوق و هوس من به دوزندگی هست، به همین خاطر میخواهم که نازکی‌های همین دوزندگی را از خود کنم. бино ба маълумоти оморӣ айни замон 48% аҳолии шаҳри душанберо занон ташкил медиҳанд. аз ин рӯ соҳибкасб ва соҳибҳунар гаштани занон муҳим арзёбӣ карда мешавад. курси омӯзишии қаннодӣ ва дузандагии бонуи ҳунар дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида пас аз хатми он ба занону духтарон шаҳодатномаи касбӣ супорида мешавад. зулфия раҳимзода, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. намояндагони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи синои шаҳри душанбе корҳои фаҳмондадиҳию иттилоотиро бо мақсади пешгирӣ аз паншавии бемории сироятии COVID-19 дар байни аҳолӣ бештар менамоянд. ин навбат чорабиниҳои ҳадафманд бо иштироки донишҷӯён ва омӯзгорони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов гузаронида шуд. дар баробари бозору марказҳои савдо ва нақлиёти ҷамъиятӣ донишгоҳу донишкадаҳо низ макони серодам ба шумор мераванд. бо ин мақсад дар ин ҷойҳо қоидаҳои беҳдоштӣ бояд дар сатҳи зарурӣ риоя карда шаванд. ба хотири риояи ҳатмии ин талабот дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов чораҳои зарурӣ амалӣ мегардад. шурӯъ аз даромадгоҳи муассиса то роҳраву синфхонаҳои таълимӣ ба хотири пешгирии бемории сироятии COVID-19 тадбирҳои беҳдоштӣ ба роҳ монда шудааст. дар ҷараёни корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби намояндагони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи Сино ба донишҷӯён ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ тақсим карда шуд. масъулони донишкада иттилоъ доданд ки гурӯҳҳои махсус ташкил намуда ҳарорати донишҷӯёну омӯзгоронро қабл аз ворид шудан ба муассисаи таълимӣ месанҷанд ва онҳое ки ниқоб надоранд бо ниқоби муҳофизатӣ таъмин карда мешаванд. албатта риояи ҳатмии гигиенаи шахсӣ ва пӯшидани ниқобҳои муҳофизатӣ ва фосилаи иҷтимоӣ яке аз роҳҳои асосии пешгирии бемории сироятӣ ба шумор меравад. дар баробари ин истифодаи маҳлулҳои безараргардонӣ низ аз роҳҳои муосири эмин мондан аз таъсири бемориҳои сироятӣ дониста мешавад. дар толори донишкада бо иштироки масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳия ва омӯзгорону донишҷӯён мулоқот баргузор гардид. иштирокдорон таъкид доштанд ки сокинонро зарур аст ки ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ бештар диққат диҳанд, зеро дар сурати беэътиноӣ ва сироят пайдо кардан саломатии инсон зери хатар қарор мегирад. дар дораи нақшаи чорабиниҳо дар ҳудуди ноҳияи Сино гурӯҳҳои таблиғотии иловагӣ миёни сокинон корҳои фаҳмондадӣ васеъ баромада шудааст. аз ҳамаи сокинони пойтахт шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки вобаста ба тавсияҳои вазорати тандурустӣ оид ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ки ҳамарӯза ба воситаи расонаҳо расонида мешаванд риоя кунанд, чунки чӣ қадре ки мо қоидаҳои беҳдошти шахсӣ ва ҷамъиятӣ риоя кунем. ҳадафи ҷамъомат барои пешгирии паҳншавии бемории нави коронавирус COVID-19 мебошад. пешниҳод карда шуд ки дар рафти дарсҳо, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар нақлиёти мусофиркаш, аз он ҷумла дар хона ҳам бошад, яъне ӯ талаботҳои беҳдоштию пешгирикунандаро риоя намоянд. аз он ҷумла дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар рафти дарсҳо, дар донишгоҳу донишкадаҳо бояд ки тамоми донишҷӯён ва омӯзгорон бояд бо ниқоби муҳофизатӣ фаъолият намоянд, дастонашонро бо истифодаи антисептикҳо шӯянд ва безарар гардонанд, дар як рӯз 4-5 маротиба дастонашонро бо истифодаи собун шӯянд. ғайр аз ин бояд ки масофаи иҷтимоиро низ риоя намоянд. таъкид гардид ки хушбахтона сатҳи сироятёбӣ ба ин беморӣ дар ҷумҳурии мо нисбатан кам ба қайд гирифта мешавад, вале ин маънои онро надорад ки сокинон бепарво бошанд. аз ин хотир ҳар як нафар бояд гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намояд. зимни корҳои фаҳмондадиҳӣ кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба масъулони муассисаи олии таълимӣ ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ташкил намудани раванди таълим бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дастуру тавсияҳо доданд. баргузории чунин чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ барои пешгирии бемории сироятӣ судманд арзёбӣ карда шуд. бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан ва 3 беморхонаи рақамии шаҳри Истаравшан тадбирҳои мушаххаси
табобатӣ ва беҳдоштӣ роҳандозӣ гардидааст. аз бу талоши табибон ва тадбирҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ имконият дод ки сафи гирифторони бемориҳои сироятӣ дар шаҳру деҳот ба маротиб кам гардад. гузориши Мазбур Бобозода ва аз ноҳияи Истаравшан. имрӯз ҳамаи 20 шӯъбаи беморхонаи марказии шаҳрӣ, 3 беморхонаи марказии деҳотӣ, маркази байниноҳиявии дилшиносӣ ва маркази равоншиносии шаҳри Истаравшан бо реҷаи муқаррарӣ фаъолият намуда, амбори марказии беморхона тибқи тендери баргузор гардида бо дорувориҳои зарурӣ таъмин аст. зиёда аз 150 нафар табибони маълумоти оливу тахассусдор ва 1200 нафар кормандони миёнаи ҷонфидои хурди тиббии сохтори госпиталии шаҳр феълан донишу малака ва таҷрибаи пурсобиқаи хешро ҷиҳати ҳифзи сеҳатии сокинон равона карданд. табибону кормандони миёнаи тиб шабонарӯзӣ дар шӯъба навбатдорӣ намуда, кормандони хурди тиббӣ сақфу фарши ҳуҷраҳо, роҳравҳо, дафтари кормандони тиб ва инфраструктурҳои ёрирасонро мунтазам бо маҳлулҳои хлор ва гипохлориди натри покшӯӣ менамоянд. имрӯз дар фасли сармо, дар фасли зимистон беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан пурра тайёр аст. тамоми захираҳои сӯзишворӣ, хӯрока, аз он ҷумла 8 дастгоҳи генераторро мавҷуд аст ки беморхона дар вақти қатъ шудани барқ метавонад барқи доимӣ дода тавонад. айни зикри хос аст ки барои сипарисозии мавсими зимистони солҳои 2020-2021 бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан ҳамаи 20 шӯъбаи табобатии беморхонаи марказии шаҳр, беморхонаҳои рақамии деҳотӣ, маркази байниноҳиявии дилшиносӣ ва маркази равоншиносӣ комилан омода ҳастанд. дар раванди истифода дар мавсими зимистон боз дар амборҳои беморхонаи марказии шаҳр 15 тонна ангишсан, 8 метри мукааб ҳезум ва қадри кофӣ сӯзишвории дизелӣ ва маводи озуқа барои ҳамарӯза бо 3 маҳал хӯроки гарму парҳезии ройгон таъмин намудани беморони бистаришуда мавҷуд аст. гузашта аз ин аксари шӯъбаҳои беморхонаи марказии шаҳр, беморхонаи рақамии деҳаи лакат, маркази байниноҳиявии дилшиносӣ ва маркази равоншиносӣ ба системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст буда ҳуҷраҳои дигар шӯъбаҳо бо бухориҳои равғанӣ тавассути барқ гарм карда мешаванд. Мазбут Бобозода аз шаҳри Истаравшан барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. лимӯи тоҷикӣ аз лиҳози таъму лаззат, шира ва ранг нотакрор буда, он метавонад дар оянда яке аз брендҳои муваффақи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ гардад. дар шаҳри Ҳисор хоҷагидорон ба рушди лимӯпарварӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, дар гармхонаҳо парвариши лимӯро ба роҳ монданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. лимӯи тоҷикӣ яке аз меваҳои содиротии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳар сол истеҳсоли ин меваи ситрусӣ дар натиҷаи зиёд намудани майдони дарахтон ва парвариши он дар гармхонаҳо зиёд карда мешавад ки ин асоси муваффақияти лимӯпарварон дониста мешавад. саҳмдорони ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор ҳар қитъа заминро самаранок истифода бурда дар гармхонаҳо парвариши лимӯро ба роҳ мондаанд ки имсол ҳосили он фаровон буд. ҳоло ҳосили охирини ниҳоли дарахтони лимӯ ҷамъоварӣ карда шуда ба бозор бароварда мешавад. хоҷагидорон таъкид медоранд ки парвариши лимӯ дар гармхона мусоид буда имконият фароҳам меорад талаботи аҳолӣ бо лимӯи истеҳсоли худӣ таъмин карда шуда ба хориҷи кишвар низ содирот карда шавад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Навобод 1 гектар гармхона ташкил карда шуд ки соли дуюм ҳаст ва ҳосил даромадагӣ бозорҳои шаҳри Ҳисор ва шаҳри Душанберо ба ин лимӯ таъмин карда истодаем. дар оянда нақша дорем ки гармхонаҳои хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоатро зиёд намоем. лимӯи тоҷикӣ бо лаззати нотакрор ва хушбӯӣ дар бозори ҷаҳонӣ талаботи зиёд дорад. дар шаҳри Ҳисор хоҷагидорон барои таъсиси гармхонаҳо бештар ҳавасманд буда, онҳо ба ғайр аз лимӯ дар гармхонаҳо помидору бодиринг низ парвариш менамоянд. ҳоло ҳосили помидори дар гармхонаи хоҷагии деҳқонии ҳоҷивалии шаҳри Ҳисор хуб ба назар мерасад. хоҷагидорон барои ба даст овардани ҳосили фаровони помидор пайваста заҳмат мекашанд то ки тавонанд нашъунамои ниҳолҳоро таъмин созанд. парвариши помидор дар гармхона нозикиҳои хос дошта, риояи қоидаҳои агротехникии он масъулият ва заҳмати зиёдро талаб мекунад. хоҷагидорон ният доранд ки ҳосилро беталаф ҷамъ оварда дар фасли зимистон талаботи бозори истеъмолиро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. фаъолияти гармхонаҳо имконият фароҳам меорад ки истеҳсоли помидору бодиринг зиёд карда шуда, дар фасли зимистон талаботи сокинон ба маҳсулоти тару тозаи кишоварзии истеҳсол
استحصال خوده تامین کرده شود. در شهر حصار جهت نگاه داشتن میوه سبزوات سردخانه ها بنیاد گردیده است که این عامل نیز امکانیت فراهم می‌سازد که محصولات کشاورزی در جای بی‌خوف نگاه داشته شوند. چنین سردخانه زمانوی و به طلبات زمان معاصر جوابگو در جماعت دهات نوآباد عمل می‌کند. حالا در سردخانه حاصل انگور نگهداری کرده شده است. میوه انگور در سردخانه رنگ و طعم خود را گم نکرده تر و تازه به بازار برآورده می‌شود و ساکنان می‌توانند در همه فصل سال با میوه‌های از جهت اکولوژی تازه استحصال خودی دسترسی پیدا نمایند. موسمی کبودیزورکنی طبق نقشه در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان وسعت بخشیده شده. در تدبیرهای سبزکاری ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون حصه‌گذاری می‌نمایند. مخصوصاً در روزهای استراحت ساکنان در ناحیه‌های وخش و جلال‌الدین بلخی برای بهداشت محیط زیست توسط حشرهای دسته‌جمعانه به شنانیدن نهال‌های سایه افکن و همیشه سبز و گل و بوته‌های آرایشی مشغول گردیدند. از روند تدبیرهای سبزکاری همکاران ما گزارش می‌دهند. در ناحیه بخش ولایت ختلان معرکه نهالشنانی و کبودیزورکنی ادامه داشته. مسئولین بخش حفظ محیط زیست در همکاری با دیگر تشکیلات و مؤسسه ها و ساکنان و صاحبکاران محلی برای تامین روند ثمره‌بخش تدبیر مذکور توسط تشکیل نمودن حشرهای دسته‌جمعانه کار را وسعت می‌بخشند. از روی نقشه این موسم در حدود ناحیه باید 18,000 بیخ نهالان سایه افکن و همیشه سبز و به مقدار معین گل و بوته‌های آرایشی در شفت راه‌ها، گلگشت و خیابان و نزد کارخانه و اداره‌ها شنانیده شود. انتخاب نهالان مطابق با اقلیم و باد و هوای ناحیه بوده. مرحله شنانیدن نیز با رعایت توصیه‌های عالمان و متخصصان ساحه به راه مانده می شود. درختایی که ما آوردیم همین روز از جایش کنده و در همین روز شنانده شده است که این یکم شمول ریشه‌اش یکم شمول خوردگی نیست، یکم با خاکایی که در ریشه هست با همون شنانده ایستاده‌ایم. نهالشنانی سرسبز و خرم گردانیدن دهه و محله و کوچه و حولی ها که به بهداشت حفظ محیط زیست روانه گردیده است همکنون برای ساکنان شهر و نواحی ولایت ختلان به حکم عنعنه درآمده است. این است که همه ساله در موسم نهالشنانی ساکنان مهنت دوست و طبیعت پرور دیار ختلان در برابر کبودیزورکنی محیط زیست با تازه و آزاده نگاه داشتن اطراف خانه و کارگاه و کوچه و خیابان های محل زیست خویش توجهی بیشتر ظاهر می نمایند. از جمله در موسم امساله نهالشنانی ساکنان ناحیه جلال‌الدین بلخی با توصیه متخصصان بخش حفظ محیط زیست در همکاری با دیگر ساحه‌های مربوط برای باز هم سرسبز و خرمگردانی طبیعت اطراف تدبیرهای سالمگردانی محیط زیست را دسته‌جمعانه وسعت بخشیده در معرکه نهالشنانی و کبودیزورکنی حصه ارزنده خود را می‌گذارند. همینطور در روزهای استراحتی ساکنان دهه حلیورد ناحیه در دایره آمادگی‌ها به تجلیل سزاوار جشن‌های ملی به شنبگی برآمده. در شفت راه حدود جماعت دهات مذکور بیش از 200 بیخ نهالان سایه افکن و همیشه سبز شنانیدند. بنابر اطلاع مسئولین بخش حفظ محیط زیست ناحیه جلال‌الدین بلخی از آغاز معرکه کبودیزورکنی و شنانیدن گل و بوته‌های آرایشی در تمام جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه بیش از 2500 بیخ نهالان سایه افکن و همیشه سبز و زیاده از 4500 دانه گل‌های گوناگون آرایشی شنانیده شده است. در حدود جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه 25000 بیخ درختان همیشه سبز آرایشی، 530,000 گل و گلبوته‌ها از جمله 250,000 گل لاله، 30,000 بیخ گل صدبرگ و 250,000 دیگر نماد گل‌ها شنانیده می‌شود. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه جلال‌الدین بلخی در روزهای استراحتی با اشتراک ساکنان کسب و کار گوناگون شهرک و دهات ناحیه در برابر نهال و گلشنانی اینچنین کوچه و خیابان‌ها و اطراف انشاءات گوناگون خدمت‌رسانی تازه و آزاده گردانیده شده. مردم به بهداشت حفظ محیط زیست که به سالمی انسان مساعدت می‌نماید سهم ارزنده خود را می‌گذارند. تورعلی صاحب نظر، پرویز سفر برای برنامه اخبار. بیننده های گرامی، این بود همه اون خبر و گزارش هایی که تا این ساعت به دست ما رسیدند و ما پیشکش شما نمودیم. برایتان بهترین خوشی های زندگی را تمنا داریم. سلامت باشید.